Писарам Хошимов Наҷмиддин Ёқубҷонович 2010 сол Россия охирон бор рафтагӣ буд. Баъд аз ҳамин як сол, 2 сол мо вай кади алоқада будем, алоқа мекардем, газонон мекардем. Сони баъд аз вай бачаша занаш киди, бачаша, дута бачаша вай кард ки фурсонто моҳо инҷа накун, зиндагӣ карда наметавонам гуфта, ҳамин хел кард. Моҳо сони вая 2011 сол октябранда бачаш киди фурсода. Сони бо як сол моҳо гаштагӣ буд Россиянда. 12 сол сони охири соли охиранда алоқа нашуд. Баъд аз ҳамин моҳо намедонем куҷонда моҳо чизе шудагӣ, моҳо ӯсинаша намедонем. Мана 7 сол, 8 сол намедонистем, то ҳамин чоқа алоқа набуд. Бачаҳома ман айн вай тарбия накардагӣ будам. Барои чӣ ман дадом, ман худам ин хел воҳова ҳеҷ ваям моҳо набуд. Ҳеҷ ҳамин колхоз ба кор мекардам. Моҳоям зиндагии мо ҳамин колхоз кати гузаштагӣ буд. Бачаҳома хонандагӣ ман, дуташа хонандагӣ ман, дуташаам хонандагӣ, ваям хондагӣ бача буд, ҳарбӣ рафтагӣ бача буд, хуб бача буд. Намедонам ки ин чизе шуда, ҳамин хел раҳова вай шуда бурафт. Ман ҳиҷам ваям вай карда наметавонам ки мана бачаам ҳамин хел шудагӣ гуфта. Ман айн ҳайрон шуда мондагӣ, манда хаёлам намеояд, чӣ хел вай бачаҳо ҳамин хел нағз бачаҳо ҳамин хел шуда мебаравад. Ман ҳеҷ хаёлам омда наметавонам, вай карда наметавонам. Маҳо ин хел тарбия кардагӣ мо набуд бачаҳо моя. Хитоби ман барои ҷавонҳое ки аз ватан дур ҳастанд, хосатан дар Федератсияи Русия ба меҳнат рафтанд, барои онҳо мегӯем ки ба меҳнат рафтанд меҳнат кунанд, ба меҳнат рафтанд ба гапҳои даруни нохунак дӯстҳое ки дар сафар меист, дар сафар аз ҳар хел миллат, соҳибони ҳар хел миллат, аввал биё намоз гузорем, баъдан биё ҳиҷрат кунем ва баъдан биё ҷиҳод равем, гуфтагӣ бачаҳо ба эҳтиёт шаванд. Маънои ҷиҳод калимаи арабӣ буда, маънош кӯшишу ғайрат кардан аст. Ватани хеша як бурчи кунҷи ватани хеша обод кардан аст, як роҳе обод кардан аст, мактаберо ободу озода кардан аст, бунгоҳи тиббие обод кардан аст. Ҷиҳодро мо барои ҷавонҳо хуб фаҳмонидан мо дар кор ки ҷиҳод рафта худашона ғӯрамарг дар давлатҳои арабӣ, дар давлатҳои ҷангзадаи арабӣ, хосатан давлатҳои Ироқу Шому Сурию Афғонистону дигар давлатҳои ҷангзадае ки мо аз оинаи телевизор нилгун мушоҳида мекунем ки фалон давлат ба таркиш шудааст, дар натиҷа фалон адад мусулмонҳо бандагӣ кардааст. Ин ҷиҳод мусулмонкушӣ нест дӯсто. Албатта ҷиҳод ба хизмати падару модар қоим будан аст. Дамо кишим чӣ шуд? Намефаҳмам чӣ шуд. Дамо барфом падар рафтагӣ буд. Ман нафаҳмидам, надидиям мурдагишона. Баъд баъд моҳона чӣ? Ман бо якта духтарака чӣ буд? Оператсия хонава буд ва кома оператсия кардан, баъд чӣ буд? Зиндон буд. Зиёд занако буд. Ҳамаш қариб занак буд. Маштагӣ ман. Вақте ки мо аз кӯдаконе ки мисол дар шаҳр ё ки дар ҷумҳур мегузаронем, онҳо образи худашонро дар коғоз мекашанд, яъне ки модари худро, падари худро, мошини худро, мақсади худро, чизеро дӯст медоранд. Вақте ки он кӯдаке ки аз Афғонистон гирон омаданд, мо аз вай тест гирифтем, маълум гардид, ки вай ғайр аз силоҳ, вай ғайр аз ҷанг, ғайр аз танка дигар ягон чиз тасаввур карда наметавонад. Яъне ки меҳнат, дӯст доштан, зиндагӣ кардан, пеш бурдан нест. Ва маълум гашт, ки мо ба ҳамон кӯдак савол додем, ки ту дар ҷумҳурии мо хубтар аст ё ки дар он ҷое ки ту то ҳамин рӯза ба воя расидӣ? Албатта, қайд кард, ки инҷо беҳтар аст. Масалан, мисоло кадом аст? Мегӯяд, ки инҷо беҳад зебо аст, меваҳош бамазза аст, яъне ки инсон дар инҷо зиндагӣ мекунад. Вақте ки савол додем, ки дар он ҷо, мегӯяд, ки мо фақат ҳар рӯз аз Худо илтиҷо мекунем, ки намурем. Кӯшиши онҳо фақат ки зинда мондан, мубориза ба ҳаёти худ. Кӯдаконро бо территорияи ҷанг мебаранд, яъне ки тафаккури онҳо куллан инкишоф меёбад, яъне ки ҷои ватандӯстӣ, дӯст доштани модар ба танҳо ҷангро мебинанд, танҳо хунро мебинанд, танҳо таркишро мебинанд, силоҳҳоро мебинанд ва ғайраҳо. Яъне ки ҷое ки зиндагии худ дӯст доштан, ваҳо ҳар рӯз кӯшиш мекунанд зинда монанд, кӯшиш мекунанд зинда монанд, яъне ки барои ҳамон ҳаракат мекунанд, ки мубориза баранд, ҷанг баранд. Тафаккури онҳо фақат ки дар воситаи ҷанг инкишоф меёбад. Як рӯз шабаки шаби соати 2 ҳамин хел берун овози автомат шуд, тирпаронӣ. Ман парда бинам, ки уже муҳосират карда, окружить карда омадаги американцо қати афғона, ҳамин урдуҳои аскари афғона. Дига ман ина бедор карда, хай бин гуфтам, бинем, ки ҳамин давлат омадаги гирифтани. Баъд мо чӣ кардем? Ӯ ҳамсоям ҳамин қатим омадаги, хоҳара шавҳараш. Дига хонаи ҳаминда гузаштем, ҳама каса шидем. Шавҳари ӯ гуфт, ки биёин, таслим мешем, бироем. Агар чӣ кунад, мо агар бигирад, моя гирадам, Тоҷикистонда таслим мекунам, мерем ватана, мо мерем, таслим мешем, ватанда мерем, гуфт. Ҳай, ҳама маъқул шуд. Мо ҳаминҷода сета оила зиндагонӣ мекардем. Мо поёнда дута ҳамсоя будем, боломода якта дига ҳамин Сарафшанги Абдувалӣ буд. Баъд ҳамин хел шиштем, тер борхел ҳамин хел микрофон ки эълон кардан, ки берун бибироен, масалан, таслим шавем гуфта. Мо ҳамин тиро зиёд задан шурӯъ шуд, ки мо гуфтем, камтар кам ором шавад, баъд кӯдакон бироем гуфта. Хай, кам чӣ шуд, биромадем. Ҳаминҷо ду-се бор тирпаронӣ шуд, мо нафаҳмидем. Дига берун биромадем, хай, падари ҳама каса биромадем. Саволҷавоб карда пурсиданд, ки шумо чанд оила будед инҷода? Ман гуфтам, се оила зиндагонӣ мекунем. Ино гуфтанд, ки як оила кане? Ман гуфтам, мо ду оила поинда будем, мо ино ди надидаги, ман имрӯз надидам. Хай, рафта мебинем, чӣ мекунем, гуфтам. Ман розиги ман нагирифтам, ҳаминҷо мерем қашта хонат, гуфтам. Якм сал дуртар бироварда буда хонама. Хай, қатъи ҳамин америкас урдуҳо ман чима гирифта, барои ҳамсояма фарёд кардам, бопаш омадам. Омада, ай берун фарёд карда, фарёд карда омадам, хонадаям дохил нашудам. Ҳамин ай таги дарда ҳамин Абдуманнон гуфтаги бародара чи ҳамин мурдаша дидам, ки ҳамин хорафтааст. Рафта хел чӣ карда дидам, ки уже вафот кардаги будааст. Дига ин хонаш дарун ба дарун буда. Дига даруни хона ба даром гуфта, парда мекушам, гум, ӯ зани зинда будааст. Гуфт, ки ман номам гирифта, ки парда дара накушо, агар кушои, мо ҳозир ҳамин бомба гранатаҳои тайёр кардаги, чӣ мекунем, сар медем худамояи, ё агар туям хоҳӣ, биё пеша мо, гуфт. Не, ман ҳаминҷо сони як чанд дақиқа мондам. Гуфтам, ки апа, ин хел накуне, зани кӯдак гуноҳ надорад, биро, ино талаб кардааст, ҳеҷ кор намекарда, ҳамин хел, ҳамин хел гуфтам. Гуфт, ки печи чима манда ҳамин шавҳарама куштам, ман дига ҳаёт дунё дар кор нестай, ман ако ҳаминҷа ба фидои инфиҷор чӣ мекунам, худам. сар метиҳам. Хай, ман манам ҳай илм нахондаги, хай шундаги фаҳмидагам, ҳай гуфтам, ки худкушӣ гуноҳи кабирая, худкуштага ҳаром мемурад, гӯдакои хунаш ба ҷавоб мете, хел накун. Чиқа гап задам ман, қариб 20 минут қатиш. Баъд овози гӯдакош мебарамад. Ами як хона, ами бурчакаш ба ванна парда кардаги, дар ним ами ваннада чор кӯдакаш, ами модараш худаша арӯжа чӣ карда, ами кафондама тайёр шуда истодаги буд. Ҳаминҷада сони гӯдакош гира кард, ки ман холам ба бача мешам, духтар мешам, мебарам, модар, мерам, мерам. Ман гуфтам: гӯдакотон хостааст, худатон агар набаромадед, кӯдакотон тед, ман мегирам, модар мекунам, нигаҳ мекунам. Вақте ки кай ман Тоҷикистон рафтам, чӣ шудам, ба падар модар худатон таҳсил мекунам, месупурам, гуфтам. Баъд духтарчаш биром, биром гуфт, иҷозат надодам. Баъд бачаш як Билол ҳамин пеши мо омадааст. Ҳамин Билол гуфт, ки ман мерам, гуфта бисёр гира кард. Ман биё, биё гуфтам. Модараш гуфт, ки Билол бирақ холада бачаша. Баъд ҳамин сабаб шудам, ки як Билол биромад. Билол биромад, пуштам омдаги американсо ино дидану ино омадааст гуфта, ҳамаш бо хонада ҳуҷум карда. Ай мана як тараф када даромадани буд, ки ай дарун ӯ апа пистолет задан, сони чанд тир задан деволда, ки мана ҳозир омда мегирад гуфта, худашон пистолет задан. Ино шавҳаршона пистолеташа мегиранд шуд, дига баъди мурдан гирифтагӣ будем ҳама чизаша. Баъд манам як чиз истодаги будам, гуфтанд, ки ҳамин дига ҳамин ки гап назем, Билол биромада, ай ман розӣ шавем, ай ҳаматон розӣ шавем, ҳамин хел гуфтани, гум, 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 се бор ҳамин бомба кафид. Ман ҳамин таги дарба, бачаш Билол, ман, ҳамин ду кӯдака ман овардаги, ҳамаш гирифта бирафт американсоям. Дига ман хона даромадан дил накардам. Уже дуд сиёҳи ҳамин ҳама чиз биромадааст, хона дида намешад да. Хай, манам дига омадаги биромадаги ҷома бирафтам. من پدرم مادرم کتی از روسیه افغانستان برفتیم، همینجا به زندگی میکردیم. ثانی اونجا با جنگ شد، پدر مادرم ثانی ما گم کردم، یک خودم ماندم. ثانی پشتو من گرفت، ثانی یک دونه زنی تاجیک بود، همون من گرفت، همون کتی زندگی کرده بودیم. ثانی چی در افغانستان ما زندانی شدیم، در اونجا یک سال شش بعد از ثانی ما تاجیکستان آمد، من پیش ما آمد.